бародари азиз, нигоҳ кунем. Бародаро, апаву хуҳаро, ассалому алайкум. Хоҳиш мекунам занҳо надроен. Хай вроде ҳеҷ хо намекунам ба фикрам. Бародари азиз, нигоҳ кунем. Номеро 926 856 1415. мо дар метро Марино қарор дорем, выходи 4. Любое время метавонем дар ҳамин номеро занг бизанем. бародарое ки акав додарое ки оиладор ҳастед, простатит, хинакӣ дорен, мисол нигоҳ кунед, ман амира бифаҳмонамтон. Бародаро, мисол вақте ки қатъи ҳамсарат ҳамхобагӣ мекунӣ, 1 минут мерай, 2 минут мерай, 3 минут мерай, 4 минут мерай, 5 минут мерай, мисол ҳамин дозаи хита намегирида, мефурад ки 10 минут бирай, мефурад 15 минут бирай, мефурад 20 минут бирай. ба ҳамин хотир бародарҷоно метавонед ки муроҷиат кунед барои мо, ба мо муроҷиат кунед безалалай алҳамдулилло. мо ишонтон метавонем бародарҷоно чӣ хел баъдан барои простатит, барои хинакӣ. ҳозир бародаро шумо худтон прекрасно медонед ки макнун ишам беҳтаринай бародари азиз то синни 50 60 70 алҳамдулилло ки результати хуб метавад. Бародари азиз, номеро 926 856 1415. бисёр гап назанем дар ин масъала. метавонед ки ватсап ва занг бизанед, маълумоти пурра мо дар ҳамуҷа мегиртон. алло нигоҳбон.